салом алайкум дӯстони азиз ва подписчикои муҳтарам. имрӯз 1 апрели соли 2022 1000 рубли русӣ ба 153 сомон баробар шуд. динабад 158 сомон ҳозир бошад 153 сомон. аз приложение Сбербанк сум ба Тоҷикистон равон кунед, аз 1000 рубл 150 сомону 50 дирам мегзарад дар картаи Тоҷикистон. аз приложение Осон сум ба Тоҷикистон агар равон кунед, аз 1000 рубл 149 сомону 50 дирам мегзарад дар картаи Тоҷикистон. мисол бигирем, 150 сомон аз Русия дар картаи Тоҷикистон мегзарад, боз аз сари ин 1% дигар комиссия мегирад аз тарафи Тоҷикистон. дӯстони азиз, лайкотонро пахш кунед то дигарро бубинанд ва фикротонам дар комментария бинависонед.